Қадри падару модар мепурсӣ, бирав қабристон, бубин, дар он сангҳо мазор чӣ навишта шудааст: «Падарҷон, модарҷон, чаро рафте, ҷон, ҷон», ину он. Пас мегӯяд, шояд бошад дохили онҳо, ки дар зиндагӣ буданашон боре ҳам «модарҷон» гуфта бошад. Муҳаммад Ғоиб мегӯяд: «Модар бигузашт, як дил огоҳ намонд, як дидаи интизор дар роҳ намонд. Вақте ки хазинадори даргоҳ намонд, дар хирмани умри мо ба ҷуз коҳ намонд. Бигзашт падар, шикаста тақдир шудем, чун ҷамъ ба тарҳ умр таслим шудем. Бо ин ду гап гапгапи тақсим набуд, модар ки гузашт, ҳама тақсим шудем». Худро эҳтиёт кунед.